дар пойтахти Қирғизистон шаҳри Бишкек чемпионати ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ миёни мунтахабҳои футзали то 19 сола ҷараён дорад. дар доираи бозиҳои даври дуюми мусобиқоти мазкур мунтахаби футзали то 19 солаи Тоҷикистон бо яке аз муддаиёни асосии ин мусобиқа тими миллии футзали ҷавонони Эрон майдондорӣ кард. дар дақиқаи ҳафтуми нерӯсанҷӣ бозингари тими миллии футзали 19 солаи Эрон Амирҳамза Содиқзода ҳисоби дидорро боз намуд. дар дақиқаи 26-уми нерӯсанҷӣ аз ҳайати мунтахаби футзали ҷавонони Тоҷикистон Умед Назирзода ғайри чашмдошт тӯбро ба дарвозаи дастаи хеш ворид карду худ гол ба қайд гирифта шуд ва Эрон бо тафовути 2 гол пеш саф гардид. дар дақиқаи 38-уми нерӯсанҷӣ Саидисроил Саидов тавонист ки бо зарбаи худ хатти дарвозаи мунтахаби футзали 19 солаи Эронро рахна созад ва бо ҳамин ҳисоб 2-1 ба суди футзалбозони ҷавони эронӣ ба анҷом расид. Будовар мешавем ки имрӯз ҳамзамон мунтахаби Тоҷикистон дар доираи рақобатҳои даври сеюми мусобиқаи мазкур бо футзалбозони 19 солаи Афғонистон майдондорӣ мекунад.